ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷ. Номи ман Шаҳром. имрӯз мо қарор дорем дар 101 микрорайон дӯстони азиз ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин бино ҷойгир аст, дар сеюм ошона. ина дӯстони азиз, болотар агар равем 102 микрорайон мешавад. аз ин ҷо агар болотар равем 82 микрорайону қараболо. марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, сар мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, роҳи балкон ва сеюм ҳуҷра, боз чорум ҳуҷраам дар ин ҷо ҳаст. марҳамат, аз ин ҷо сар мекунем дӯстони азиз. меҳмонхона мебошад ва боз як ҳуҷраи иловагӣ. хона свет ва об хати ягон хел проблема надорад. отоплениям ҳаст дӯстони азиз. ина марҳамат, батареяш. мегузарем ба дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи иловагӣ. хона 4 хонага мебошад бо масоҳати айрӯи ҳуҷат дӯстони азиз 71 метри квадратӣ, лекин балкони калон дорад. балконаш 20 метри квадратӣ мебошад. дар ҳуҷат дохил нест. агар обши ҳисоб кунем 91 метри квадратӣ мешавад. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. хеле ки гуфтем, хона ҷойгир аст дар 101 микрорайон, шаҳри Душанбе. документош 100% мебошад. ягон камбудӣ надорад. ина марҳамат дӯстони азиз, двори хона. ва мегузарем ба охирон чорум ҳуҷра. дӯстони азиз, чорум ҳуҷра дарош махкам мебошад, лекин ранги ҳамин сеюм ҳуҷра мебошад. ванна, туалет алоҳида мебошанд. ина марҳамат. ҳаммом яъне ванна ва ҳоҷатхона. инҷо ҷои кухнӣ мебошад, яъне ошхона дӯстони азиз. ва чихеле ки мебинед ремонт надорад, барои ҳамин барои харидории конкретни савдо мешавад. инҷо бошад балкон. балконаш калон аст дӯстони азиз, 2/10 мебошад, 20 метри квадратӣ. дар ҳуҷат дохил нестак, барои он ки дар биноҳои советӣ балкона аввал вақташда ҳисоб намекарданд, лекин ҳозир ҳамаша ҳисоб мегиранд. барои обши 91 метри квадратӣ мешавад. 101 микрорайон мебошад. болотар агар равем 102 микрорайон мешавад ва Зарафшон. аз ин ҷо агар болотар равем эстакадаи 82 микрорайон ва қараболо. нархи хона $45000, 510000 сомонӣ ё ин ки 3,286,000 рубли русӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp, имо доранд. аз номи канали Домти Ҷ гап занед, боз савдоам мешавад. чорхонага бо масоҳати 91 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. документош 100%. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.